салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ясмин Котеҷи разные темы. Лайк мондан ва подписаться карданро фаромӯш накунед. Инчунин комментария фикрҳои худро нависед. Хеле хурсанд мешавам. Ман имрӯз мехостам ба шумо дар бораи чӣ хел шустани доғҳои либосҳо ва дастархону сачоқчаҳоро нишон диҳам. асосан либосҳои бачагон ки онҳо бисёртар мева, лаблабу ҳамихе чизҳо мерезонанд, баъди шустан мутаассифона доғаш боқӣ мемонад ва барои пӯшондан дар кӯча ё ба садикҳо на он қадар ба худ мо наметавонем пӯшонида аз сабаби доғдор будан. ҳозир ба шумо нишон медиҳам. ана ин спартификаи духтарчаи ман чӣ хӯрда буд? ӯ ангури сиёҳ хӯрда буд, хел доғ боқӣ монд. ана ин дастархон росташ хел ранг дорад. шустан фикр кардам ки доғҳояш рафтааст ва аз қафояш бинам, вале ҳамихе доғи равғанҳо боқӣ мондаанд. дар инҷо боз хеле бозои ранги сафед, агар ба шумо намедонам дида истодаед, ана дар инҷо доғи зард ҳаст камтар. ана инаш хӯрок резондааст, суп хӯрдааст. ана инаш бошад ҳамихе ҳамаша дар садик пӯшидагӣ, баъди шуст ҳамаи инҳо баъди шустан боқӣ мондан. ана дар инҷо бисёртар либосҳои бачагон ҳамихе доғ мешаванд. ба мо лозим аст равған. ҳайрон нашавед, равған лозим аст. фарқ надорад ягон хел отбеливатель. ман отбеливатели бозро истифода мебарам, чунки ба ин на танҳо ба материали сафед, балки ба ҳамаи материалҳо ранга, яъне либосҳои ранга муносиб аст. боз дар инҷо навистааст ки для всех видов тканей. намак лозим аст ва фарқ надорад стиральный порошок, фарқ надорад чӣ хел бошад, истифода бурда мегиред. ман ба 6 литр об 1 стакан намак ҳамроҳ мекунам. як стакан намак ҳамроҳ кардам, 1 стакан отбеливатель. агар либосҳои шумо кам бошанд, метавонед ним стакани ҳамроҳ кунед. аз они ман бисёр ҳастанд, барои ҳамин ман бисёр ҳамроҳ мекунам. ва 1 стакан фарқ надорад стиральный порошок. боз 3 қошуқ равған ҳамроҳ мекунем. равғанро низ ҳамроҳ кардам. ана акнун об мерезем. оби нав ҷӯшида истодаро мерезем. ин зарур аст ки оби мо ҷӯшон бошад. боз ман 3 литр ҳамроҳ карда будам, боз 3 литри дигар. бори дигар омехта мекунам. ва ана футболкаҳое ки доғ дорад, ба фикрам дида истодаед. ман ана ин дастархони сафед
ҳамаи либосҳо, ҳама намуди рангҳоро баробар ҳамроҳ мекунам. Ягон бор рангаш набаромадааст. Слонявчикаш. Духтарчима. Оҳиста оҳиста омехта мекунем. Эҳтиёт шавед. Об гарм аст. То хунук шудани об меистад барои он ки нахстар действит кунад. ана оби мо хунук шуд. Тақрибан 3-4 соат тар карда мондам. Акнун ба стиральная машина меандозем.